номи очат чӣ? Гулби. Гулби чӣ кор мекунад? Пирог мепазад. Пирог мепазад. Барои кӣ? Барои ман. Чанд дака дорӣ? Дута. Уно калонанд? 4 та дорам. 4 та? Номашон чӣ? Табриз, Анош, Назар, Ҷаннат. Бисёр бачаи бой будӣ ку? Акаҳо чӣ кор мекунанд? Музика гӯш мекунам, машқ мекунам. Ту чӣ кор мекунӣ? Ман бозӣ мекунам. қатъи ҷароҳат бозӣ мекунӣ? Баъд куҷо рафтӣ ки сарат ба чанг часпидӣ? Наби ин барои чӣ сарат чиркин шуд? Куҷо будӣ? Вақте агароб гирифтам тупаку ҳамуҷа дар. Туп дармон дар ам туба бардоштан чиркин кардӣ сарата. Баъд адам ту фақат бозӣ мекунӣ? Ту садик намери? Боғча мери? Ози садики Анош мебарам ман. Садикотон нағз аст? Чӣ кор мекунедтон дар садик? Бозӣ мекунем. Шумо фақат бозӣ мекунед? Шумо китоб намехонед дар онҷа? Китоб мехонем. Ки мехонад китобро барои шумо? Муаллима мехонад? Нағз мебинӣ садик рафтана? Адам агар ба фикри ту одамо барои чӣ дар мактаб мехонанд? Дар мактаб хондан дар кор? Барои чӣ дар кор? Агар наравӣ ҷар мекунам муаллима. Ту ягон орзу дорӣ? Чӣ орзу дорӣ? Чӣ мехоҳӣ? Сметана, творог, каша, шир. Молодец. Ин куртаҳо чӣ хел хушрӯй Сафия? Инои ки дӯхтааст? Иноро худаш очад. Очад худаш медӯзад барои худат? Чӣ хел хушрӯй ин куртаҳо? Баъд ту чӣ кор карда мегардӣ рӯзи дароз? Бером ба бозӣ мекунам, очам вохона медӯзад. Ман бехона хона мебиям, хона мепӯшам. Баъд Сафия ту дӯсти бисёр дорӣ? Киянд номашон агӯй? Апай, Мавлуда, Матлуба, Фарух, Амурдин, Рустам. Ин ки апаҳову додарота гуфтӣ, акаҳота гуфтӣ номашона. Ту ҷӯра дорӣ? Дӯст дорӣ? Киянд дӯстои ту? Абдулло тамом. Тамом? Ануш чӣ? Анушава. Аскарова. Баъд Сафия, масалан ту худат мехоҳӣ калон шавӣ, мактаб хонӣ? Ту кай мактаб мерӣ? Соли дига меравӣ? Мехоҳӣ мактаб хонӣ? Баъд калон шавӣ кӣ шудан мехоҳӣ? Мехоҳӣ дар ягон ҷо кор кунӣ? Ё ки мехоҳӣ мисли очат дар хона шимӣ, бачаҳоя нигоҳ кунӣ? Кӣ шудан мехоҳӣ дар оянда? Кор кардан мехоҳӣ? Дар куҷо мехоҳӣ кор кунӣ? Дар кор? Ту чӣ орзу дорӣ, Сафия? Ягон хел орзу дорӣ? Мехоҳӣ фикр мекунӣ, мешинӣ мегӯӣ ман мехоҳам. Чӣ мехоҳӣ? ягон орзу дорӣ? Не, хел буда наметавонад. Ҳама як орзу дорад. Кани фикр кун, чӣ орзу дорӣ? масалан як кас мехоҳад пули бисёр дошта бошад. Як кас мехоҳад ки вақте калон шуд дӯсту рафиқи бисёр дошта бошад. Як кас мехоҳад ки артист шавад. Як кас мехоҳад сурудхонӣ кунад, дар пеши мардум баромад кунад. Ту чӣ орзу дорӣ? Ту чӣ мехоҳӣ? Пул? Барои чӣ? Пул барои чӣ дар кор ба ту? Хуб, бо пул чӣ мекунад? Пул одам чӣ мекунад? бо пул ягон чиз мехаранд? Ту чӣ харидан мехоҳӣ бо пул? кола. Бо чӣ?
Жвачка. Жвачка. Дига чизи зиёд намехоҳӣ? Мехоҳам. Бо чӣ мехоҳӣ? Банан. Банан. Расул, ту 7 сола? Ту дар мактаб мехонӣ? Дар кадом мактаб мехонӣ? Байналмилалӣ. Аҳа, синфи чанд гузаштӣ? 8 гузаштам. ту 8 сола синфи 2 шояд гузаштаисту. Ва дар мактаб назм мехонӣ? Кадом фаное назм мебинӣ? Англисия назм мебинам. Англисия назм мебинӣ? Англиси гап мезанӣ? You speak English? Yes. Really? What's your name? My name is Rasul. And how old are you? I am 7. 7. And what do you know in English? I know cat, dog. I know animal and I know and city. Who you want to be when you will be a big boy? Police. You want to be police? Why? Because he is very strong. And this protects people, yeah? Yes. Okay. And do you want to be a Tajik policeman? Yes. Or some American, European policeman? Tajik. Tajik, why? Because Tajik, I don't want to be. You don't want to leave Tajikistan. You want to live here, yeah? Yes. Okay. Good. Good. You're good boy. Ануш, ту чанд сола? 5. 5 сола? Ту ҳозир аз куҷо омадӣ? Аз берун. Чӣ кор кардӣ дар берун? Бозӣ? Ануш, ба фикри ту ҳамин одам барои чӣ зиндагӣ мекунад? Ки? Барои одам зиндагӣ барои чӣ дар кор? Мехоҳам. Ту мехоҳӣ зиндагӣ кардан? Барои одам, масалан, барои ту, барои ман, барои дигар одамо зиндагӣ барои чӣ дар кор? برای خوب رفتنی اوقات خوردنی با وای کردنی. ба фикрат одамо бояд ягон кори боз дигар ҳам кунанд ба ғайр аз авқот хӯрдан, ба ғайр аз хоб рафтан, боз ягон кори дигарам бояд кунанд дар зиндагӣ ба фикри ту? чӣ кунанд масалан? بازی با برون برام هر روز. فکرت کلان شوی تو کی شدن میخواهی؟ سالدات. توی هم سالدات شدن میخواهی؟ آدم هم گفتی منم سالدات شدن میخواهم. برای چی سالدات شدن میخواهی؟ آدم میگم که سالدات نشود. تو وای با میگه که وای نشوده؟ فقط تو شوی. برای چی؟ میخوام. میخوای برای چی آدم باید سالدات شود؟ برای یکم تبانجی بیاد، دوز بیاد. با کاک полицейский وایای دگانیت میکنه وایان تانک کدی میپرونن کو با автомат کدی полицейский кати пистолет. تو میخوای که دوزو دیگرو آدمای گنده پرونی؟ انوشیروان تو آدما به رحمت نمی بیاد می؟ که برای چی تو آدمای دیگر می پرونی میزنی؟ گنده باشد همین نشه پرونم. انوشیروان تو میدانی می که تو در کدام شهر در کدام مملکت زندگی میکنی؟ در کدام شهر زندگی میکنی؟ تو خانه شما در کدام شهر؟ دوشنبه. در کدام دولت زندگی میکنی؟ توجیکستان. انوشیروان نام پرزیدنت توجیکستان چی؟ امامعلی رحمان. امامعلی رحمان تو در یگان جا دیده بودی؟ در کجا دیدی؟ خانه صفیه. خانه صفیه مهمان شده بود؟ یا که صورتش دیدی در خانه صفیه؟ صورتش.